Э, бача, театр заказа нигоҳ дорӣ? Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Чӣ ҳол дорен? Созен, хубен, мардум? Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алиҷон бадбахт муд ба амрӯза. Салому алейкум, ака, хубен? Меша, алҳамдулилла, раҳмат. Э, ҳамн хестодем, суҳбат дорум худи шумо. Салому алейкум, ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салому алейкум, Исмоил. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ака Исмоил, чо карди? Ҳеч не, ҳамҷа шиштем хати бародаро, гуфтум ку як суҳбат кунам бо. Чо карди, шефи куча, сози, хуби? Алҳамдулилла, меша, раҳмат. Чӣ ҳол дорен? Хубен, созен? Ай ки ҷо пайдо шуди ту охи? Ман дар ҳамин ҷа будум охи, ту нав мана дида бошӣ, айби ман чӣ? Билети арзон хоки сия ба 10 марта тамаддед куло. Эфири пешинангӣ ман нигоҳ кунед, дар бораи нархи навои билетҳо ҳамаш гав задагиам. Исмоилҷон, асаб ором шид. Чӣ навигари? Ҳама хуб, алҳамдулилло, соз. Биёем, бародаро. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Биё, ака. Эфира сар метем, шумо биёед. Вақти омадантонро медонам да. Дар пластика. Нав я додаро. Не, вай дари пластика нест. Я парда? Пишти пардаро нигоҳ ки, зер дари хеле дари чи тахтага. Салом алейкум, брат, брат. Бале, бале, саломатӣ хубан, алҳамдулилло, меша. Салом алейкум, бародар, сози, Исмоил. Меша, ай бобоҷон, шинем дар ту задем. Ай нак тамошо охи, блок кун, рав, ман туро зора накардам ку, биё мана тамошо кохи. Рӯз. Салом алейкум. Раҳматуллоҳ аз ноҳияи Панҷ. Мардуми ноҳияи Панҷ зинда бошен, ҳама каса хубен, созен? Салому алейкум, ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи. Исмоил, ҳамин эфир таҷриба доштум, чарх кунем. Гап нест, зинда бошем, бародарои азизам. Э, ман нашоти билет ака за каса нест, мохиҷа шиштагиам. Уғоти да ӯ эфирум нашоти билет ҳама чиро гав задагим, дурен тамошо кунед худо. Рӯз. Шав. Қуртоғхона куҷода, ака? Санкт Петербург, метро Приморский. Бара қафои кору чавохи. Ман қафои кормон, биё мо туро чор мекунем, ки ту бисёри бад заблуждение мепартои, настроение вайрон меша, дига гав зада наметонем. Чӣ ба тоҷикҳои мекунанд, я дастгирӣ кунем, хуба. Намедонам, қурутов да гап нест, ака, саломат бошед, зинда бошед. Не, не, ҳама хуба. Қурутов аз не, надорам. Дар Московский областм неста ягон кор отделка. Не, рости гап намедонам. Салом, ака Исмоил, қуртовот ба маза, ака. Гап нест, ҳазор раҳмат, зинда бошед, казан кабоб одам мара шикамдард кай. Дурӯға мегӯянд. Аллоҳ шоҳида, иним бародаро ҳамаш омода хӯрдаган. Иними додар як ҳафтаи казанкабоб да ҳар рӯз казанкабоб мехӯрданд. Ягон инсон шикоят кардагӣ нест. Ҳамо одам намедонам ки буд, вай дар ӯ эфир буромадай гав задай, ҳавай буромадай гав задай. Вале ман вай ӯ инсона иншаалло ягон рӯз меқапам. Як одам эфири бобои лангарӣ дуромадай. Ҳамон бача ду бор, се бор омада, ҳаминҷа ду бор, се бор омада, ҳаминҷа хӯрда буда. Инҷа шиштагӣ буд, қати бачааш омада буд, бо як кӯдак қати омадагӣ буд. Бо як одами дигара, бо як одами дигара гирифт, ҳиҷома овард. Дар эфири бобои лангарӣ дуромада гуфта ки казанкабоб Исмоила хӯрдем, як ҳафта шикамдард шудем. Гӯштиш вайрон шудагӣ буда. Гуфта ки казанкабоб Исмоила хӯрдем, як ҳафта шикамдард шудем. Гӯшташ вайрон шудагида. Говеро ки ман нав куштагӣ, инҷа ҳама медонанд, ки ҳамон гово ман нав куштуму гирифтан оварам. Нехай, дар эфир биромада ҳами гапа шарт, дар эфир гап занӣ. Якумаш ку ягон зот ман да шикоят накарда. Инами бачаҳо ҳамаш, ба худо қасам, се чор боре хӯрдагиам. Гӯшти свежий айдаҳани дар мегирам, мегирам дар ҷо. Даже ман гӯшти шабина дар холодильник мондагира авқот намекунам. Ина накладной ем, ҳар рӯз нав нав гӯшт мегирам. Нигоҳ ку, мегӯ, вале агар ҳамина ку як узбек дошта бошад дар ҳамиҷа кафе ку, ба худо, дар ҳамин ҷои ман як узбек боша, нимиҷа пири узбек меша, ягон гап намеша, даже айби земляко шуда ку. Медонам, очира тайни мехе дар даҳани дараш. Ман медонам, охи, уральский, охи. Анамо қиматай ку, ба худо, дастгирӣ шава. Гуфта, ким ки ҷо мезанам, бо мебиён, дастгирӣ мекунам. Мо тоҷика ҳамиқа акция, ҳамиқа арзон, ҳамиқа чӣ мекунем? Бо ин хеле курнамакш мебуро дар эфир, мега ки ман гарантия метем, ҳама одам на шикамдар шудага, на чи, руша сиё карага просто дар эфир. Ака, шикамдар ҳами қадар инсоно нашидиям, вай омадаи гӯшти моро хӯрдаш. Ҳар якум бор хай, хай, хорошо, шикамдар шуди, якум бор шуди, чӣ да дуюм бора бачата гирифтӣ овардӣ? Ӯ гуфт, як кӯдака қатиш гирифт оварду, бо чанд каси дига омадан. Саломат бошӣ, ҳазор аман. Просто охи меген, баъзеотон меген, бародаро, ки аҳамият натешонда, аҳамият натеншон мегӣ. Хулоса, охи, чӣ хел аҳамият наметӣ? Инсоне мебиё, нону намакта мехӯра, мешина, бо ҳиҷома мекуна, мебуро, мерава, хушрӯ мебуро, ай қафот гап мезана, дурӯғара мега. Бо рост гӯва, хай, майли, дурӯғара мега. Бо гуфтай, ки ҳамо акция и казанкабоба типа ҳавай мана нишон дода будаю, типа ҳавай гуфта будай, ки казанкабоба акция кун. Типа ман гапи ҳавая гирифта бошам. Ҳамин одамо ҷурғот буд, чака набуд. Ҳамин одамо ҷурғот хӯрдагӣ буданд, ягон чишидагӣ набуданд. Салом алейкум, Исмоил. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ин ҳаят шиними зиёратчо, ту ғоти асабои ман да вайрон карди, асабои ман да расидӣ. Ман ҳамаро пурсупос кардам, ягон каси гапа ба калла намегирад. Ман намедонам, ту киҷо нон гирифтагӣ 70 рубли дау чида. Ман уҷа магазинам гуфтам, иҷарам гуфтам, ту мегум, ай киҷо гирифтӣ, намегӣ. Исмоилҷон, дибег ай Ваҳдата не, ай Бохтар. Э, вай худаш намедонад чи, ай киҷо харидӣ. Мегум, намедонам, ай ман мега. Мегум, ай магазин хариди ё ай кафе, намега. Исмоил додарам, бо мегум, ҳар шағола аҳамият нате, фақат просто хеле дил хеле мехарошанд ку, хеле мекунанд, хеле меги, аҳамиятшон натиҳам, баъзеша аҳамият надода намешаванд. Мебуранд, дар прямой эфиро гав мезанану дар ҳар ҷо лақлақ мекунанд, дар байни 1000, 2000 одам биромадай, бо хандида истай, типа как будто бо вай ман нишон дода будай, ки Исмоил қурутоб кун, э чи, казанкабоб кун, хеле ку, хеле ку. Маълима хича гирифта буда эфир. Саломат бошӣ. Бар гузашта салавот не, мо бояд ислоҳ кунем. Охи, гапи ту агар ҳақиқат боша, ман бояд ислоҳ кунам ӯ чиза. Не ки дурӯғ боша, ай Аллоҳ тарс, туҳмат накун, охи. Саломат бошӣ. Манучер Шариф нависонда: «Ака Исмоил, зинда бошӣ. Ман як чанд бор шуд мерам, камбутӣ нест. Худам хизмат кардаиста будӣ, то рӯи устода тоза кардӣ, гирифтӣ, бо ман бо гуфтӣ, ягон камбутӣ нест, меҳмон қабул кунӣ.» Зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Тоҷик бачаҳо, дастгирӣ кунед. Бале, овардем қуруту қаламфури тез. Хлопья, хлопья, второго. Зинда бошӣ, ака. Бухача чисоно биёр. Ман чӣ хӯрдесам? Ту нон қати чой, даже нонам нест, батона. Сурати гулмо бахил меган, и тоифаро намаки дуконат бизанаш, касе баде. Эфир ҷои гап нест. Бале, салом, ҳамхизмат созӣ мешава, алҳамд. Саломов, Саломов кӣ боша ҳамхизмати ман? Саломов кияи? Саломов вақти суманакай дар Тоҷикистони қазакас хиёлаш хеле кори хуб кардай, буз будай. Не, агар рост гӯя, ҳеҷ гап не, охи не ки дурӯғ гуфт. Ака, ош чанд сумай? Ош 300 рубл. Акара дастгирӣ кунем, ба худо, шербача. Зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Мо медонем ту ки чо мерон, постоянно нону намакта мехӯрем. Ҳазор раҳмат, зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Ура хадавои сус буда ин одамои бахил. Сабр кун, Исмоил брат, худо дӯст медорад. Омин, иншаалло. Айдац тоҷики мо ҳамин кор меояд. Ака, ба пеш, зинда бошӣ. Инами ҳози мо хӯрдестем, ягон камбудӣ нест. Ки хӯрдестай, мега ҳози мо хӯрдестем, ягон Зинда бошӣ. Ман Наҷибулло, Наҷиб ку. Наҷибулло ҳамкурсм нестид? Салом, кадоме тоҷик набоша, як бор фузуш. Саломат бошӣ, ҳазор раҳмат, зинда бошӣ. Не, хатогӣ бехатогӣ намешавад. Ман ин чиза медонам, бехатогӣ намешавад. Ме хатогии моро дидӣ, дар румон биё, саг гап зан, гӯ ки Исмоил фалон чи, фалон чи хатоа, фалон корот нотуғрия, фалон корот хатоа. Хай, ҳамуҷаша ислоҳ ку ё ки хи. Номрои телефони мана ко ҳама медонанд. Номрои телефони мана весь Тоҷикистон медона қариб. Ми касе дар Ютуб ай номери телефони мана медона. Ина надонистагита бо мегум: номрои телефони ман +7 952 225 69 33. Ҳама медона номрои телефони мана. Ке бо гуфтию гапо ки мебуранд, дар ким киё мегӯянд. Ҳамун Питерда будум, ярес наёмадан, ошхонада медидем. Зинда бошӣ, Исмоил додар. Бира, як хирша квартираш дар будро, 24 соат ролтон мехӯра. Аҳмад чонате не зиёратчо. Ҳами ту нона ай кӣ гирифтагӣ? Ҳамина мана гав зан. Нона ай кафе гирифтӣ ё ай магазин? Ҳаминша гуманда, тамом. Пеши бобо буруш, хадавои шабина. Ҳами як гапе ки мегӯянд: гапи хуб зада наметавонӣ, гапи ганда назанӣ. Дастгирӣ кунӣ кафеш наметавонӣ, просто як сухани хуб бигӯем, бо ҳам брат дилгарм мешавад. Зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Помирда хизмат кардагием, Ҷунайдулло. Э, Наҷибулло, Наҷибулло шаҳри тузӣ. Э, бача, ту сози хуби, тенҷи, дар ки ҷое, бача? Наҷиб, Наҷиби дароз, чӣ ҳол дорӣ, Наҷибулло? Дар ки ҷоҳои ту? Салому алейкум, ака Исмоил. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Моҳи шарифи Рамазон ба ҳаматон муборак. Омин, раҳмат, саломат бошед. Ака Исмоил, тоқи тамом дико. Тоқим дар хона. Исмоил брат, як дукон арена гирам, намеои? Роҳи корро нишон тӣ. Мон пул ҳаст, адрес Воронеж. Мерам, гап нест, брат. Тоҷикистон мерам, ба мебиём, мерам, иншоалло. Рамазонда чӣ аксия? Рӯзи дуюм мерам Тоҷикистон, мерам. Исмоилҷон, дар Помир зиқ нашуда, дар хизмат гирьяам кардагӣ нестӣ? Не, гирья кардагӣ нестӣ. Минами Наҷибулло қати ман дар Помир як ҷое буд. Наҷибулло медонам, ман дар Помир чӣ хеле хизмат кардагӣ. Наҷибулло ҳам хизмати ман. Ака, ҳами дар Петрозаводск ҳиҷомахона кушодан дар кор. Кушоен охи. Куҷода, яка теҷакеда ё Россияда? Дар Питерам. Питерда чӣ гап шуда, акаҷон? Ҳеч не, ҳама хуба. Бо ифтор ин мардум чӣ меша, ака? Иншаалло, додарам ҳами ҷай, додарам кор кардан мегира охи. Биёем, бародаро, додарам ҳами ҷай. Воронеж да тоҷико бисёр ошхона. Бале, Исмоил, бародари мусулмон, бачаҳои тоҷики худ монда, кам-кам гузашт бикун, баракат меёбӣ, иншоалло. Мекунем, гузашт мекунем, бародар, ҳами аксия мекунем, гузашт мекунем, ҳама чӣ мекунем, лекин я хелаш мебиёя, як гапи тошқатӣ мешикана, мера ҳама чира. Муртазо, тайёр кардӣ авқоти якора? Авқоти якора тайёр кардӣ? Давай, хоб. Шабои нағз ҳамата, сара вайрон накун ба ҳар хел муғо. Рост мегӣ, ака. Нашод документация барои кафе бисёр дора. Не, ӯ қадар одам беҳтарина. Агар не, ака, майли, хай, моҳи шарифи Рамазон ҳам. Омин, раҳмат, шумодам муборак шавад. Салом алейкум, ака Исмоил. Ва алейкум ассалом, Дилором, хуш омадӣ. Насиб боша, Исмоилҷон, буз мерай тамошо. Буз киҷодай, буз? Ман дар Питерам, буз дар киҷои Питер мешавад? Дар Питер намешавад, дар Тоҷикистон мумкин. Салом алейкум, Исмоил, сози, сағираи зиндадили, зинда бошӣ, ба пеш, ба пеш, саломат бошӣ, насиб бошад, зан мезанад. Ака, илтимос, як дастгирӣ кунед, розӣ мекунам, акаҷон. Гап неста. Ака, нашод трудовой договор ягон гап намедонӣ? Не, намедонам. Салом алейкум, бародар. Ва алейкум. Имшаб ҳечи нахӯрда сико хӯрдум, сер кардам. Помирда ду призыва зада будем, гап зан, ҳамхизмат. Салом, салом, ту да гап нест. Тура фамилия дига чӣ буд ку? Наҷиблои кӣ буд? Дига чӣ фамилия буд ку? Саломов нависондӣ чиба? Да ҳами Питер гӯштини тоҷикӣ мешуда боша, намедонам. Доставкаша намед. Ҳами Морской, Морской нӯҳ киҷо дай ки, додар? Эй, эй, бачаки Яндекс. Морской нӯҳ киҷо дай? А. Намедонӣ? Доставкаша намедонам, худаш 1000 рубл меша. Ака, худат стажи корӣ дорӣ, барои ҳамин биё, худат шу ба ҳамин шаҳра як интересовать. Иншааллоҳ, чӣ баки? Ман қаҳр кардам, менависам, ҷавоб наметиҳем. Ҷавоб додесам ку? Ака, наши документация маълумоте кам-кам. Ман нашод документация ҳечи маълумот дода наметавонам, барое ки маълумот надорам худам. Ман намефаҳмам документацияра. Ман ҳамин кори документ пакумент ай ҳамин аввал сарфам намерафтам, намерам, ин дальше рафтанирам нестим. Ҳамин документацияра намефаҳмам, мардак буре, ҳамин аввал накардам, сарҳисобша намерам, намедонам. Э, ҳеч надорам. Як девонӣ бинак. А? Ман намефаҳмам документацияра, мардак буре. Ин бисёр прописка, исусус, патент, матент, уведомление, чӣ мегӯянд, намедонам бешуқегон чӣ. Як забон дорши то. Хидиров ёд Хидиров аёвидире. Салом, додарҷону, корот хуба? Алҳамдулилло, мешава, раҳмат. Брат, эфирота ҳар рӯз ждать мекунем, не ки дига чо-та ай бачагиёт нақл накардес. Эфири пешинада хеле суҳбат кардем ку, настроением просто камтарак паридагӣ ай. Настроение вайронай, барои вай ай бобои қанд. Масъалаи документацияра ай бобои қанд пурсем. Ака, гарени дар корай, кам кам буфаҳм. Шабои хуш ҳама дӯстон, да гап не, зинда. Ака, худат патент дорӣ ё гражданин? Патент дорум. Патент доштум, сӯхт охи, патент доштум. Патент доштум, рости гап, патент доштум, як чеки 6 моҳа супоридагӣ будем, чекҳои 6 моҳамон срокш гузаштай, фаҳмидӣ? Срокш гузаштай. Мо ҳамун рӯзи бояд патента супорӣ ку, ҳамун рӯза фаромӯш кардагием, короче. Чанд рӯз баъдаш фаҳмидагием, ки чеки патент бояд супорем. Вақте рафтем, аллакай 10-12 рӯзаш гузаштагӣ буда. Ба ҳамин баъд дига ҳамн хел патентмонам сӯхт. Дар бораи хизмат нақл кун, кайф кунем. Ду призыва чӣ хел задем? Эй, вай хизмат ака вахича як хуни бинӣ буда. Эй, ҳав хизматҳо медонанд. Давраҳои ҷавонӣ буд, ду давраҳои гизалагӣ гузашт, рафт. Ҳозир дига як каса заданда метарсӣ. Вақт тарс набуд. Касоне ки патент аз 7 январ ису гирифтан, бояд трудовой договор бо корфармо кунанд. Касоне пеш аз соли нав гирифтан, зарур нест. Мегӯм, ҳамин тира дар Первый канал прямой эфир кардан дар кор. Барои чӣ, Мусо Ахмедов? Исмоил, мегӯянд, Тоҷикистон даем ресторан мекушоӣ, ростай? Ҳоли ман ба дилам гузарондум, тура ки хабар расонди ҳаминода? Кор қабул намекунен, ака? Миллион бор шуд навистесам, акаҷон. Мекунем қабул. Нав занг задӣ, ба телефон қатид, гуфтам, гап мезанам, мечаспа связот бобои қанҷар. Э, гапҳои хел нагин. Коргар дар кор нест мекафетон ба дар кора. Исмоил, нашоти қуртоб гап назан, даҳанам об мекушояд. Авқоти дӯстдоштагии ман. Хуш омадӣ, ако. 650. Ино чӣ хӯрдаган 650? Се қуртоб 600, ним нон як. А, нонам гирифтам. Э, чой ҳисоб накӣ охи. 630. Эва чой дадре қуртоба. 630 як нон. Нон нимта нон боша, ноно ҳисоб кун, тамом. Дар хизмат то шашмоҳагира чӣ медоданд нашоти хӯрдан? Э, моро питани мо хушрӯ буд. Мо дар Помир будем, питани мо зур буд. Нашоти хурду хӯрок ина Наҷиб қатим дар Помир буд, ина бо Наҷиб гап зана. Вообще проблема набуд. Нашоти хурду хӯрок мо гушна набудем, сер будем он вақт. Исмоил, намешавад, ки ба ҳамин кафетонда ягон олими дина даъват кунӣ? Бисёр хуб мешуд. Мешава, иншаалло. Исмоил, намекунӣ? Не, намекунӣ. Ва алайкум ассалом ва ҳисоб накун, бача. Ҳисоб накардам. Исмоил, сумкара ёфтӣ баъд ё не? Не, наёфтем. Ака, як реклама намекунӣ? Чира реклама кардан дар кор? Ислом, ман моҳира дӯст медорам. Бобои қанда бугӯ, 2 кило моҳӣ биёра. Бахтиёр Расулов, баха Ваҳдатӣ дар куҷо боша? Хатиш камкам алоқа доштум як вақтҳое. Исмоил, сумкара ёфтӣ? Не, не, наёфтем. Масъалаи домло Абдураҳимов. Қурутов чаққа қатия ё эфир чаққаи домашний қатӣ? Э, бача, бо Помир бурдӣ Исфарада. Ман, бародарои азиз, 8 моҳ дар Помир хизмат кардагим. Вақте ки моро ба фармони вазири мудофиа 400 нафар аз Кумитаи ҳолатҳои фавқулода гирифтанд, пограничный войска гузаронданд, мо аму коробкаи аму 400 нафарада будем, фаҳмидем? Ба моро ай Кумитаи ҳолатҳои фавқулода пограничный войска гузаронданд. 4 моҳ дар Душанбе будем, баъд а яксолаву думоҳагимон Исфара рафтагем, Хоҷа Аъло дар хизмат кардагем. Давоми хизмат ман ним танон чанд сумай? Ним танон 20 сум, а нонои калон 30 сум. Ака Исмоил, сӯзи вай бачаи корча задагӣ дар Питера меган. Намедонам, кирам шӯхӣ кардам, қа ин гап я прикол. Қатитон чӣ хел алоқа бироем? Номром дар ҳама видеоам ҳаста, бародар, ҳамун видеома бин. Ибодулло Сайдуллоев нависонда: ака, эфир беҳуда сар нате, маълумот ҷамъ кун, камкам гап зан, хуб мешуд. Не, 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 ин масъалаи документатсия да гап зан вообще дар кор неста. Ҳиҷомат кор мекуна, биём? Бале, кор мекуна, биё. Салом, додарҷону, корот хубанд? Алҳамдулилло, мешава. Рамазон Сафаров, ту оли шата мехӯри, мебурам он боло, шата мехӯри, мегирам, ҳамҷа ҳиҷомат мекунам. Ака Исмоил, Муминободи Кулоб рафтагӣ? Бале, рафтагӣ Муминобод. Қуртоб гӯштия ё бегӯшт? Ҳам ба гӯшта, ҳам бегӯшт. Ака, ба пеш, зинда бошӣ. Як ҷура дорум, 9 сол мешавад хизматша, то ҳол нақша буд накард. Ин одами хизмат кардаги ҳами хела то пиршавиша нақл мекунад. Вай хизмата ба нақлкунӣ кайфш гум намешавад. Гӯшти чанд лабба. Кулоб зиракӣ ба пеши инҷа бачаҳои зиракӣ омадагиан меҳмони мода. Гӯшти чанд пул аст? 380 рубл. Юсуфҷон ва ё бачаи Абдураҳмони Ҷомӣ поша корча задагӣ. Ҳа, вай Москва будагира мега ба фикри Исмоил Тоҷикистон ай киҷош мешӣ? Э, ҳамин савола ҳам қадами эфиро манам метиян, ай киҷо мешӣ, ай киҷо мешӣ, ай киҷо мешӣ. Ман ҳамин савола як 100 бор, мумкин 1000 бор ҷавоб додагим ҳамин савола. Ай шаҳри Ваҳдат, ай деҳаи Симиганҷ. Рост гуфтаистай, дар Исфара хоҷаи Аълода якҷоя шудем. Дар Помир якҷоя хизмат кардаги будем, бо охири хизмата дар хоҷаи Аъло мо дар палатка будем, палаткада хизмат мекардем ва ино стройбатальон гузашта будану мо пограничный войска, мо заставаи хоҷа Аълода будем, ки яке оварданшона бо Наҷиб ҳамунҷа бо охири хизмата якҷоя будем қатиям ино. Исмоилҷон ҳамсояи акаи Қурбон ай, бале. Ай бачаҳои Мирапок салом бугӯ зиракиёро. Зиракиё, ай бачаҳои Мирапокш киҷо ай Мирапок? Саломат гуфтесиям. Ҳамон бачаи поша буридагӣ корча зан дар Пётр рафтагӣ ай. Не, не, дар Питер. Ло илаҳа иллаллоҳ Муҳаммад расулуллоҳ. Шада ла илаҳа иллаллоҳ шада Муҳаммад расулуллоҳ. Ка Исмоил, ҳамин рӯз видеоҳои шуморо тамошо кардем, қатъи ҳамсинфом номерота пурсидесиян. Номерои ман дар видеоам ҳамаш ҳастай ку. Чӣ ҳол дорем ку, дига гап занем? Кира дар эфир добавить кунем? Кадом нафарое ки мехоҳем дар эфири мо суҳбат каранд, ина ссылкара дар телеграм. Ссылкаи эфира дар телеграмам партифтагиам. Кадометон мехоҳен эфир да бироен, қати мо суҳбат кунен, дуроен ҳамунҷа, ссылка да ҳамунҷа ҳастай. Нуробод ба пеш туда барори корманда хобои хуш, зинда бошӣ. Салом алейкум, Кароматулло Музаффаров, зинда ҳамсояи Қадами Қурбони ака. Не, не, ман ай Симиганҷим, ай Ваҳдатим. Ӯ Қадами Қурбон ай Чагами Куллобай. Салом алейкум, ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Данғара Сити, зинда бошӣ. Исмоилҷон, масъалаи ҳаҷ рафтанда касоне ки бошанд, арзон равон мекунем, илтимос бародароро гӯй бародар. Тоҷикистона ҳама ҷоша гаштагем ба ғайри Мастчои кӯҳӣ. Мастчои кӯҳӣ рафтагӣ нестам. Мастчои нав рафтагиам, оне ки Мастчои кӯҳӣ не. Брат, дору заказ кунем, чанд рӯз меояд Красноярск? Ай почта зависит мекунад, ай ман не. Исмоил, ба ҳамун сумкара ёфте? Не, наёфтем дига. Панҷ рафтагӣ, о, чанд бор рафтагим панҷ. Панҷ ҳамкурсом айму Кармарсу бо уну чӣ дошта номи дига, ай Кармарсу, ай Калелин. Калелин ай, ай ҳамун ҷо буданд. Алиҷону Валиҷону Нозиму ки Муроду додари Мурод Муҳаммад ном дошту. Ҳами бояд дар хобгоҳи рақами 8 донишгоҳи миллӣ қатимон ҷой буданд. Хонашон тӯйшонда рафтагим, тӯёшонда рафтагим. Чанд боро рафтагим. Исмоил шумо бобои қанд. Исмоил чӣ ба бобои қанд дар эфирш гиря мекунад? Намедонам, Ховалинг рафтагӣ. О, Ховалинг рафтагиам. Ховалинг рафтагиам. Ховалинга ҳам чӣ рафтагиам, ҳам номаш ёдам биромад, қишлоқ. Э, короче, Ховалинг чомахарӣ рафтагиам, чанд бор рафтагиам. Чомақ мехарид, чомахарӣ рафта будам унҷа. Камераҳода гуфти ҳаста парто худ зидагира. Нестай. Камераи куброш дузда, мардум бибинанд. Найдло, салом алейкум, хуби, брат, корот хубай? Меша, алҳамдулилло. Фирӯзҷон, сози, хубӣ? О, ман аз Калинином. Боши, зинда бошӣ. Як ҷо нарафта, ки ҷо. Ҷунайдло, Наҷибло, Сидиқ, Ёдгор, Аёмиддин, Меҳроҷ, Муҳсиддин, ноябр 12, шерои наро. Зинда бошӣ. Сидиқ дар ки ҷо боша, Наҷиб, адресоша надорӣ? Наҷиб, дар номерои ватсапи ман як занг зан, ба ман қатид як суҳбат кунам, иқа чахчах кунем. Сидиқ дар ки ҷо боша? Сидиқ фамилияш чӣ буд? Собиров буд? Собиров Сидиқ буд, ами хеле буд фамилияш. Ай Регар, ай Оқурғони Регар буд. Ин бачаҳои Оқурғон, ягон кас эфири манда нестен? Мардуми Оқурғон, бачаҳои Кӯйбеш, ба пеш, зинда бошен. Қумсангир, бале, Қумсангир чанд бор рафтагим. Қумсангир да хеш тавор дорем. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Зинда. Мазори Ҳазрати Султон рафтагӣ? Ховалинга мегӯё, Харангон рафтагӣ? Ай Харангон дар пеш Симиганҷ ай 10 бор рафтам, 100 бор рафтам Харангон. Ренбучаро мешиноси, акаҳо? Мешиносу. Бунчакат ки ҷо боша? Иҷара намедонам. Бунчаката Данғара омодагӣ, ака? Данғарада кор карагам, шикатур карагам Данғарада. Меша, алҳамдулилло, шумо соз? Меша, алҳамдулилло, раҳмат. Центри Данғарада хонаҳои Рамазонда кор карагем, шикатур задагем. Хон устои ҳамун хонаҳои авай будум як вақт. Илтимос, ҳамун ҷое ки гуфти панҷ рафтам, ҳамуна як видео и калта кун дар ютубот мон. Барои чӣ? Қумсангир рафта, Андреев ака? Қумсангира ҳам ҳаштумаш рафтагим, пушти Гулшанайку, ҳамуҷа хеш тавор дорем ҳамуҷа. Баъд аями пеши дарвозаи коммунизм айку, ауҷа як ҳамхизмат дорум. Ай Қумсангир хонаи ӯ ҳамхизматмон рафтагим. Уяли рафтагист мо, Уяли рафтагим. Видеои Уяли рафтагим дар канали Тиктокум аст. Аёлиам кам кам мечаспа. Ай бисивязай. Собиров Сидиқ, о, Собиров Сидиқ, салом. Айни рафтагӣ? Бале, Айни рафтагим. Ман айренгарам, Оқурғонро медонам. Ҳамин Оқурғон як ҳамхизмат доштем, рости гап, баъд ҳамун хизмат ман қатиш алоқа да буромадагӣ нестам. Мехонӣ, акаё? Кафеда Кӯлоб омадагӣ, ака? Кӯлоб даҳборо. Ромид рафта? Эй, Ромид ай ҷои худмон. Як видеои шорса дидам, мегӯянд, чӣ, бачаҳои қиматай ба гуфтӣ, ки ҳавайда дар ҷои ма сурати дил меша, барои ҳам қимат. Калхозобод рафтагӣ, ака? Калхозобод о рафтагим. Фархор рафтагӣ? Фархор рафтагим. Москвачаву Душанбечаву ҳамҷо, Душанбеча рафтагим. Фархор чанд бор рафтагим. Салому алейкум, бародар. Ва алейкум ассалом. Хуҷанд рафтагӣ? Хуҷандам рафтагим. Панҷакент, Бунчакат. Панҷакент нарафтам, лекин манам Панҷакентам рафтагӣ нестам. Бунчакат. Ма ай коммунизм, ака. Ҳарбоӣ рафтагӣ? Ҳарбоира ба дилаш мегзара, вера боло, мебиё поё. Ғарм рафтагӣ? О, Ғарм рафтагӣ. Салом, Ӯзбекистон. Зинда бошӣ. Бобои Лангарӣ дар куҷое, ака Исмоил? Намедонам, рости гап. Хангон куҷош рафтагӣ? Харангона? Э, Харангон ман аз Симиганҷам, ӯ тарафи Харангон қишлоқи мо мо 10 бор рафтагим унҷо. Саволои ноҳияи панҷ, саволи ноҳияи панҷа як видео калта кун. Гап нест. Салому алейкум, Ӯзбекистон. Ва алейкум. Арбоӣ рафтагӣ? 44 Чашма рафтагӣ? Бале, 44 Чашма рафтагим. Хонатон рафтагӣ? Хонамон мерам, насиб. Қумсангӣ рафта? Қумсангӣ рафтагим. Маям ай Регарам. Зинда боше мардуми Регар. Ҳисор, Алмосӣ рафтагӣ? О, Алмосида як, Алмосида не, ҳай, Алмосӣ боло қишлоқи чӣ буд, ами арабхона э ки хони роҳаё дар куҷои? Кафшдузон, кафшдузон. Язнагимон айму кафшдузон э медонам э Алмосӣ 10 боро рафтагим. Кафшдузон да як хоҳарам ҳамҷо шавҳар карга. Гулистон куҷое? Гулистони Суғда мегӣ? Барм ҷои зиёратшон рафтагӣ? Ҷои зиёратшон куҷода боша? Зиёратшон Раҳмон. Ғарм ҷои зиёрат, зиёрате ки мегуфта. Нуробочи Иғрон рафтагӣ, Қилсифиён рафтагӣ. Ака, дағарасити, ту прикол кардаси. Иғрону ки ҷо чӣ гуфтаси? Я ново гирифтаси, аки, ай пеш хито дига чӣ ино ё гирифтаси. Командирои Помир қати ягон ташқати связь дорӣ? Як вақт Андалебов қати, Андалеб қати гав задагӣ будаму, дига не. Ҷунаидло, ҳамхизматҳо ягон ташқати гап мезанӣ, брат? Оф, Қулфиддин ино қати гап мезанам, чанд ҳамхизмат қати гап мезанам ман. Бисёран ҳамхизматҳо алоқа қати ман. Қулфиддину Мискинов як вақт қатим чақчақ мекардам. Ҳама ҳамхизматҳо қариб алоқа доштем мо. Салом, Диамо рафтагӣ. Фаррух Камаз қати, Аҳлишер қати, Гумаев қати, во кӣ буд, Наҷиб қати гап мезадам. Наҷибам алоқада буд қатим. Короче, як машарам хизмат қати гап мезадам. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Видеои панҷа фаромӯш. Гулшанам дора. Майли, охи, биёй со, биёй, биё, гӯй, сов кунем, охи. Ҳамиҷа шашликора ман медонам, охи. Ини мирӯз, ҳамирӯз чанд та оваре? Дута бо дута, не, ини мирӯз дута оварест. Сета овардан, сета, панҷта, дига дина нӯҳта, ҳашта. Бо якта ман хӯрдум дар боло, дута ман хӯрдум дар боло, дина хӯрдум, 10-та, охи. Ака, ту фақат дар сафари бестено бош. Зинда бошӣ, бародаро. Ман Тоҷикистон ҳама ҷоша гаштагим қариб. Салом алейкум, айноми бачаҳои Қумсангир. Зинда боше, бачаҳои Қумсангир. Рафтагӣ, рафтагӣ, безор кара, ягон гапи дига зада, гап зада истода. Ҳарди бояд иффоқ боше, якдигарро эҳтиром кунед. Аз Исмоили брат хоксориро, бародаро, зинда бошед. Коля чӣ шуда? Коля зиндон да, ҳоли ҳеч маълум нест. Гулистон, Ҷалолиддини Балхӣ. Салом алейкум. Зинг рафтагӣ? Зинг худаш рафтагӣ нестиму, ба ҳаму дирини дарвоз гузаштагим, қалъаи Хум дахаяки вай карене, ки ба ҳаму дирини дарвоз рафтагим. Ӯ та ҳаму қишлоқи шумо худаш меҳмон шудагӣ нестим ягон бор. Иншоалло, мешам, аки, хони шумо мерем, аки Рустам. Следующий акция дар чиай? Следующий акция оли, иншаалло, Тоҷикистонро мекунем ягон чи. Зиёрат дар эфир асабит кард ку. Душанбе рафтагӣ? Я одам намесода. Душанбе рафтагӣ? Мега, Душанбе рафтагӣ. Ёвон Сити чи? Ёвон Сити рафтагим, Ёвон. Дар Москва ягон чойхонаш дар аксия қурутоб наменанд? Ман намедонам. Ҷои моро шунидагӣ, вале дидагӣ не. Зиёратчо куҷоа ҷои шумо? Сивканҷ рафтагиам? Сивиканҷ куҷоа? Мардуми Қумсангир, Андрей ба пеш. Салом алейкум, боши, зинда бошен ҳама каса. Себистон рафтагӣ, ака? Пеши Себистона Иғоро ҳаста, ака. Не, бадри Себистон гузаштан рафтагӣ мане, ки Себистона худаш да меҳмон шудагӣ нест. Диққат, хабарчӣ ба урусӣ чӣ меша? Хабарчӣ буз, Уртабуз рафта, ака? Не, Уртабуз нарафтам. Следующая акция дар чия? Иншаалло, оли ягон фикр мекунем, ҳозир ҳеҷ фикр карда нестем. Ваҳдат рафтагӣ? Ман худам. Ман дар ватсапат як чӣ роид мекунам, мара кор да даъват мекунӣ? Чӣ кор будае, ки ҷонкани роӣ ки бинам? Ака, Панҷакен рафтагӣ? Не, Панҷакен, рости гап. Фирӯз чӣ кор да, Фирӯз? Исмоил, мегум, сартон дард намекунад бо ин мардум қати баъзе саволошо? Не, наоборот, баъзе саволои хуб мешавад, чақчақ мекунам, роҳат мекунам, кайф мекунам, суҳбати хушрӯ равад, зур айбаб як хелаш медорад, сара вайрон мекунам, баъд дига намефура, мекушам, мечинам. Ин рафтагӣ кай тамом мешуда бошад? Шавад хуба ёки рӯзам. Ин саволи ғарибачара би. Ваҳдат. Даштибед, о, Даштибед рафтагӣ. Исмоил Пашшадара рафтагӣ. Пашшадара? Не, Пашшадара тарафи Кангиртай, ба фикрам. Ай, Пашшадара дар Кангиртай, а? Раҳи Советский, не? Зафаробод рафтагӣ. Ака Исмоилҷон, чӣ бад ҷонона? Э, астағфируллоҳ, ман қитиё ягон бор фатир қуртоб гуфтӣ. Ҳастай, Ромид рафта. Саргазон, Ромид рафта, Бадахшон рафтагӣ. Бале, Бадахшон рафтагӣ. Акаҷон Исмоил Куйбеш рафтагӣ, ай номи куйбешиё салом алейкум. Во алейкум вассалом, мардуми Куйбеш зинда бошен. Бидро WhatsApp мебинӣ чӣ рои чӣ рои кадам. Бидро WhatsApp мебинӣ чӣ рои рои кадам. Россия рафтагӣ, ҷия, ҷия. Кулоб пеш Пашадараи Кулоб мегум. Не, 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 нарафтам. Ҳамин қара рафтаи, ака, панҷ рафтаи. Панҷ, о, Исмоил хитоӣ. Худат хитоӣ. Салом алейкум, Исмоил бобо, ҳамин Алишерам столовый кушод, арақфурӯширам сар кард, 3 моҳда банкрот шуд. Грех ҳозир стройкада кор мекунад, охирон моҳш мондай, аренда надода. Кира гуфтеса боша ин Алишер? Кадом Алишера мегӣ? Исмоил бобо, ҳамин кадом Алишер? Алло, лаба ай Лучоб рафтагӣ, ай Лучоб да гуфтуга бо ҷои биҷилбозӣ ном буд дар территория. Фархор рафтай, Фархор? О, ҷонум хуш мега. Касаба кор мекунам. Во! Ко ҳамун телефона биёр, Фирӯз мега ман касабаи хита кор мекунам. Чӣ кор мекунам мега, дар WhatsApp як чироӣ карагем. Биёр иҷа. Хеле қадчоро успеть карда. Э, ман мегардам Тоҷикистону, ман бисёр ҷоша гаштагиам. Исмоил. Э, биё гапҳои ҳамин бемаъне назане. Но мо як одамоеро гирифтесен охи. Шумо чӣ хел рӯтон меша ҳамин чизоро мегирен? Ба худо чӣ дем рӯзи хурдум сер кардам охир. Салом ай бачаҳои Фарҳод, зинда бошӣ. Ҳо, ҳо, рафтагиам, ҳама ҷо рафтагиам. Ҳама ҷо рафтагиам, бас як рафтак рафтак бас. Э, аку рафтак рафтак бас дига. Не темара. Рост мега Собир. Салом алейкум, ва алейкум вассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хоб, зинда бошен ҳама каса. Ака, баъд нагуфтӣ ҳамун документҳоро ёфтӣ ё ки не? Не, не, не. Ака, номерои WhatsApp та ки ҷо гирем? Дар видеом номерои WhatsApp маса, Исмоилҷоно. Кадоме ки ҷои рафтагӣ мега, намехонам саволша. Соат чанда Питерда? Питерда соат 3:57. Я намуд хов дорӣ, а, Исмоил? Дар вақти мактабӣ кадом фанна нағз медидӣ? Намедидӣ? Кадом фанна нағз намедидӣ? Нағз намедидам? Рости гап намедонам фанна чи. Ҳама фанҳоро нағз медидам. Ман саводам соз буд. Ҳама фанҳоро мехондам. Ака, Файзобода медонӣ дар ки ҷое? Девона чи? Чанд гоҳ арақ нафурӯш на қарш кард, ӯ саҳар дидимша остановкада кор мерафт, ҳамин қа пушаймона. Кияй вай? Салом, акаҷон, ва алейкум ва Исмоил девона созӣ? Худат девона, Тоирхон. Тоҷикистон. Ҷунайдулло Помира нақл ку, ҳама гӯш мекунанд. Наҷибло охи одамое ки дар уҷа қатӣ мемондан ва ё қатӣ бошӣ нақл кунӣ стоит. Ай мардум намедонанд охи. Вале нақл мекунӣ, просто ин мардум баъзеш. Ман ҳама фанҳоро нағз медидам, ман математикаро нағз намедидам то ҳоле. Ака, ба худо, ҳамон қа мегӯем, як бор биёем, қурутоб хӯрам, вақт нашудеста. Ҳам қайзадагиан ман ки маълимо то бас ман саводам хуб будуне, ки хулиган будам. Мо шате мехӯрдем, ҳар рӯз лат мехӯрдем. Нақл кун, кайф кунем. Хизмат, рӯзи якуме, ки моро хизмат бурдан, короче, Наҷиб, ту баъди ман рафтагӣ ё пешаи ман? Помир, Помир, шумо баъди ман омадагӣ, на? Правильно? Авиабилетҳои арзон ҳастанд. Буз будӣ, буз мондӣ. Э, бира, гумшав инҷа. Паат як одаме буз гӯя, ки худаш буз набоша, бузи шайтон бо ту гавзан шудӣ. Оқи падар. Ака Исмоил, дору дорӣ барои мӯи сар? Мӯи сар бисёр рехтест. Бо савод хулиган намешавад. Ман ҳам саводам хуб буд, ҳам хулиган будам. Маълимомон медонанд, оле маълимомон ҳами эфиро медуроянд, бисёр эфиро медуроянд, мебинанд. Ҳама талабаомон, ҳама шоҳида, синфом ҳама медонанд. Шӯхи тоҷикӣ, ай девона, зиқ наша. Дар паноҳи Худо бошӣ, ака Исмоил, зинда бошӣ. Донишгоҳ хондагӣ? Бале, донишгоҳи миллиро хондагим. Салом алейкум, ака Исмоил, суҳбат дар бораи чӣ сухан рафта? Ҳам то суҳбат дорем, ака. Хов нагирифт, омадани мана 2 соат шуд, ҳолиам шумо гап заистем. Дорӣ ягон дору, Исмоил? Бале, дорам. Салом, памусалом. Баъди як моҳ мо рафтагим. А, шумо баъди як моҳи мо омадагем, правильно? Мо аввал як моҳ хизмат кардем, ба шумо омадагем. Рост мегӣ, моро аввали призыв рафтагем. Надеди ватсапта? Охи, и ватсапам дар даст май, ӯ телефоном заряд надорад. Ҳозир мебинем, иншаалло. Исмоил, эгрон ҳаст? Эгронаш чӣ боша? Салом алейкум, бародарам Исмоил. Ва алейкум ассалом. Не, надорум, Дилшод. Ака Исмоил, дар мактаб дар синфи чорумӣ гӯшат кашидагиан ягон? Э, я сардори синф будӣ? Не, сардори синф набудам. Помира нақл кун, ака. Помира ки ҷоша нақл кунам? Салом всем. Ва алейкум ассалом, шери нари Исмоил, зинда бошӣ. Салом вам всем, зинда. Давраи донишгоҳ чӣ хел гузашт? Давраи хуб буд. Саломат бошед, зинда бошед. Ҳафтаи дига чӣ акция мекунӣ, ки минус брай? Суҳробзода Акмал, ризқ аз ҷониби Аллоҳ. И акция паксия одама минус намекунад, ризқа Аллоҳ метиҳад, фаҳмидӣ? Салом алейкум, брат Исмоил, Киргизистан. Зинда бошед. Бекорчӣ нависондай: буз будӣ, буз мондӣ, ту буз таваллуд шудагиаст. Ки бадбахтое, ки инами гапҳоро нависондастем, паат ман дар ки ҷо кира бизӣ карагиам, паданалат. Баъд ин ҳамхизматҳои ман медонам, ман чӣ хеле хизмат карагиам, чӣ хеле хизмата буд карагиам. Ай маладоим то дембели ман ин ҳамхизматҳо медонам. Паат чени ман ра дар дастаи нақлзанӣ хизмата номаи командир дод, таъзиёт кардам. Дарсгирез буди мактабда? То синфи 10-11-ма не, баъд синфи 10-11 ба дарсгирез шуда будем. Акаҷон, як хоҳиш кардам мумкин? Эҳрон ба тоҷикӣ дуғ, дуғи очагӣ мешавад. Эҳрон куҷода хизмат кардагӣ? Чанд ҷои Тоҷикистон доста. Машаалло, Исмоил, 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 сози сози хуби, акам. Алҳамдулилло, мешава. Абдусамад Абдуллоев, раҳмат. Мактаб зур гузашт ё донишгоҳ ё давраи хизмат? Ҳамаш ба даври худшона зур буданд, ҳамаш ба худша як хотираву як давраҳои хубие дошт, ҳам хизматаш, ҳам донишгоҳаш, ҳам мактаби миёнаш. Ин чизоро ҷудо карда намешавад. Хизмат ба худша як давраи беҳтарин буд, донишгоҳро ба худша як давраи беҳтарин буд. Бо ман кори давлатирам кардагиам, бо круге, ки кори давлатӣ ҳамкоро буваям, ба худша як давраи беҳтарин буд. Ҳар як чи дар ин зиндагӣ ҷои худша дорад ва хубию бадии худша дорад. Хизматам хубии худша дошт, бадии худшам дошт. Донишгоҳрам хубии худша дошт, бадии худша дошт ва мактаби миёнарам хубии худша дошт, бадии худша дошт. Ба ҳамаш шукронаи Аллоҳи нозанин, ки давраҳоро ҳамаша паси сар кардем ва, алҳамдулиллоҳ, ки ягон ноҷавонмардӣ накардем дар ягон таш. Гуфтиюни гапҳое, ки дар инҷа нависондасиянд, алҳамдулиллоҳро шукронаи Аллоҳ мекунам, ки дар ки ҷое ки бидем, ҳамин гуна истодем. Аллоҳро ҳазор бор шукр ба ин иродаи қавие, ки насиби мо дида. Ман дар ғарибирам кор кардагим, чӣ хеле ки ҳозир қати шумо суҳбат мекунам, ҳамин гуна инсон будам ва ҳамхизматҳомам медонанд, ки ман ҳамин гуна инсон, дар хизматам ҳамин гуна инсон будам. Ҳамкурсомам медонанд, ҳамкурсомам медонанд, чӣ хел ман, мисол, дар донишгоҳ чӣ хел муомила доштам қатишона чӣ. Алҳамдулиллоҳ, ҳазор бор шукр мекунам, ки ноҷавонмардона дар ягон ҷо рафтор кардагӣ нестам. Аллоҳро ҳазор бор шукр. Мард бояд ки ҳаросон нашавад, мушкиле нест, ки осон нашавад. Ҳамаш осон мешавад, ҳама чи раи ҳалли худша дорад. Так что ҳамаш хуба ба даври худша. Дар Рамазон ягон хуш хайр кун, иншаалло. Исмоил, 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 сози хуби, алҳамдулилло, мешава, раҳмат. Бале, чилидангал бозӣ кардагим. Шаби хуш, Исмоил, дар паноҳи Аллоҳ бошӣ, омин. Для гумони дузӣ ки мекунӣ, буз гумон дуз мекунад. Қурутоб, метро Тёплистан, Москва, доставка неста? Не, неста. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алҳамдулиллоҳ. Салом алейкум, ягон акция надорӣ, ака? Мо ай ноҳияи Панҷ, подписчикои хитем, фақат ба пеш. Зинда бошӣ, Исмоил. Ягон бор гӯштин гирифтагӣ? О, гӯштин чандин. Ман гӯштин машқ мекардам, дар донишгоҳам гӯштин машқ кардагим, бу баъди ваям бо машқ мекардам камкам гӯштин, баъд дар чандин ҷо биромадагим гӯштин. Брат, я по-таджикски не понимаю, ты на русском разговариваешь? Не, ака Исмоил, сагоша аҳамият натем, бале. Салом, салом, ва алейкум ас. Таваллуду чандай? Таваллудум 92, қати хондагим, мактаби миёнаро буд кардагим, оне ки аслан хе метриска қати 93. Ай Сочи, ай номи бачаҳои Чуқайша, ака, зинда бошӣ, зинда бошӣ, бачаҳои Чуқайша, Саид, зинда бошӣ. Донишгоҳи куҷоро хонден, ака Исмоил? Донишгоҳи миллиро хонда буд кардагим, Донишгоҳи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистона, факултаи биологияра. Салом, додарҷон, чӣ гап? Ҳечи, ҳама хуб, худо ҳада мача маша маша. Мне объяснит кто-нибудь на русском, что он говорит? Қурутобхӯрӣ мерам, насиб боша, ягон рӯз меши худут амуҷа. Зинда бошӣ. Ман рӯзи дуюм да Тоҷикистон мерам, то рӯзи дуюма успеть кунӣ, биё. Аҳамият нате, кадоме ҳастай, худаш бизай. Ҷинадло Фирӯз медонам, ин Фирӯзам ҳамхизмат ман. Эй, кадом бадбахтҳо, ино ҳоли калимаи биза намедонанд, чӣ маъне дора. Хучон, ино хучон бизан, дигаҳоро биз гуфта мегарданд. Ака Исмоил, ман мебаром овода, чӣ бугум барои номерот? Кира чӣ бугӯи номро? Худат шери нари, ака, зинда бошӣ. Салом алейкум, баракат ёбен, зинда бошӣ. Шодигули Сулайман м м, зинда бошӣ. Акаҷон, ҳамон ҷои гапзанита алиш кун, ҷои ҳиҷомата кун, барое ки ҳамин рӯз чанд кас ҳар чӣ гуфтанд. Бахшишда, ин ихтиёри худат аст, меган дӯст камбутӣ дӯста меган. Бахшиш, брат, ки гапа гуфтум. Гап нестай. Чӣ гуфтанд, бародаро? Алиакбар Тиллоев, чӣ гуфтанд, ака? Мо ай ноҳияи Панҷ, подписчикои худем. Зинда бошӣ, ака, фақат ба пеш, омин. Гап нест, Алиакбар, зинда бошӣ, майли, гап нест. И фикри тира ба инобат мегирем. Рости гап, чанд одам шуда мегапа гуфтай. Иншаалло, айси баъда мерем, дари ҳиҷомаро маҳкам мекунем, дар дари авай гав мезанем, ки шитоби мардум давай накунанд. Чӣ гуфтанд, ака? Ягон гапи хато гуфтанд? Дуюмда. Салом алейкум, ва алейкум ассалом, боши саломат. Инсони хуб, иншаалло, иншаалло, омин, омин. Саид Шариф, ягон акция надорӣ? Дорум, аксияи қурутоб рафтисай. Ака Исмоил, корчазана ёфтан? Не, наёфт, ман намедонам, кира гуфтисен. Исмоилҷон, хар ба шата задагай, ҳа, кӣ буду корчазан? Намедонам. Салому алайкум, сози, ака Исмоил? Алҳамдулиллоҳ. Исмоил, кун сол зан гирифтагин? 2016-ум сол. Солот мурға, Исмоилҷон? Ҳо, зинда бошӣ, бародарам, ҳама вақт ба пеш, омин. Кадом сол хондем? 2010 дохил шудаму ба хориҷ кардан. Ма 2011 да хориҷ, 2011 да хориҷум кардан, Россия омадам. Як солу 2 моҳ дар Россия гаштам. Баъди як солу 2 моҳ рафтам, бо қапидан хизмат бурдан. Ман рафтам, 2 сол хизмат кардам. Баъди 2 сол, соли 2014 хизмат омадаму донишгоҳро ами омадам, сразу донишгоҳро восстановить кардам. Ҳамо ҳафтае ки омадам, як ҳафта истодам, ҳафтаи дуюм аллакай дарсом сар шуд, дарс рафтагим. Донишгоҳро ай 2014 бо восстановить кардам, ай курси ду бо давом додам. Ай курси дуюмим хориҷум карда будам, бо омадам, ай дуюмӣ восстановить кардам, дальше хондум. Бо кам мешава ба столовый? Не, не, кор мекунам, бародарҷон, додарам дар ҳамҷа. Ман Донишгоҳи миллиро хондагиам. Зинда буз маънош казиёро нахонад. Исмоил, зинда бош. Шакаровам дорен, ака? Шакаров, о, дуюм рафти, кая обратно бармегардӣ? Иншаалло, Рамазона мегзаронам. Ба гап нест, акаҷон. Не, ака, просто хуб мешуд, ки ҷош алиш мешуд. Гап нест, бошед, мардум пан, зинда бошем, ба пеш, ба пеш, зинда бошед. Медонед, чӣ хеле намефаҳмам. Иҷозӣ дорам, чӣ. Тикток несешь, бля, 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 канар. Эй, гум шаб қадам. Яъни ҷавушам ке мерам хона, чо кунем? Хизмат аз звани доштӣ? Охиронош даво. Исмоил, шери нари, зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Алло. Иҷома чанд шуд, шунидем, ки шудем? 4 моҳ шуд, давом додаса, рафтаса иҷомам ку. Общий процедураш 2000 рубл. Исмоилҷон, беҳтарин одаме, зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Исмоил, зинда бошӣ. Муҳаммад Назаров, саломат бошӣ. Ман Дилфин ҳастам. Каждагар калтакалос. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳамза Чимаев, зинда бошӣ. Исмоилҷон, ба пеш, зинда бошӣ. Салому алейкум, ака. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Звани сержанта, Исмоил? То донишгоҳро буд карданам, баъди хизмат сержант, старший сержант будаму, баъд донишгоҳро буд кардем, баъд дигар нарафтем. Медони ҳамин прикола? О, медонам. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Созен, тинҷен, бародарони чайханчики, зинда бошен, азор. Салому алейкум из Новосибирск. О, мардуми Новосибирск, шумо аз кадом шаҳр? Ман аз Санкт Петербург. Фитобочкарам дорем? Бале, фитобочкарам дорем, бародар, бале, фитобочкарам дорем. Ку давраи ланката нақл. Иғрон Сити бугӯ, ака, Иғрон Сити. Иғрон чӣ ҷоя, Иғрон? Исмоил, афсонаи бузаки ҷингилапоро я нақл кун, медониш? Э, бача, ту дига афсонагӯ карен ку. Ман будум чойхоната, гап нест, бомазза, тоза. Саломат бошед. Салому алейкум, сози, хубӣ? Алҳамдулилло, мешавад. Салом арзони бачаҳои Чапаев. Исмоилҷон, фиреб кардагиан ягон бор ягон духтар? Э ҳа, ай мӯи сар ма зиёд, ай мӯи сара зиёд. Пага насиб меом бо қуртовхӯрӣ. То соати чанд кор мекунед? То соатҳои 11-12 шава. Донишгоҳро очный хондагиан ё ки заочный? Очный, очный хондагиам. Я арӯс вас. Всем привет, привет. Монда нашуда, яка? Монда не. Не, азизам, ин корро накардам. Не, ҳечи намегӯм, Исо Исоев. Мондам. Ош чанд сумай? Кай аксия мешавад? Аксияи ошмон аллакай гузашт. Иншааллоҳ, ҳай Тоҷикистон гардон биём, бо аксияҳоро бо давом метиҳем. Айнав мекунем, иншааллоҳ. Лаббай. Чӣ будай шумо, бародарҷон? Се таманту 900 рубл, ду нон 940 рубл, нон сели будата 40 рубли, ай 80 рубл, 180 рубл, ов 170 рубл. Ай бо чӣ буд, Муртазо? Соз буд манту. Саломат боше, хуш омадед, бародарои азиз. Иғрон дар Данғара, Ҷинадло, болои қишлоқи мо дар Ҷинадло. Зинда бошӣ, гап нест. Ихтисостон чӣ буд? Биолог. Военный кафедра нахондем, ки звание нагирифтен? Исмоил, хондагиам не, ман военный кафедра нахондам. Баъд аз хизмат омадан военный кафедра нахондам. Ихтисостон чӣ буд? Биолог, дендролог. Ман дендролог. Ту бузӣ ё ки бузича? Ин бекорчира чӣ гума, ки шумо хай ҷавоб шатен, ман удалить ш кунам, даф шаваравам. Нон 30 рубл ку, Исмоил? Не, нон мода 40 рублай, бародарҷон, 40 рублай нон мода. Ман худам нона 35 рублӣ мегирам, бародарои азиз, 40 мефурӯшам. Чӣ ба ганҷинаи ҳамсинфта ба умед? Не, ҳеҷ кара ба умед накардам. Ба пеш, Иғрон Сити. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Нархотон қимат будай. Охи, мо танур надорем, чӣ нархомон? Ки мантумон 300 рублай, нонмон 40 рубла як донааш. Фаҳмо, родной, барои корм ки ман хондум. Зинда бекорчӣ, эҳтиёт кун, ҷиянду. Фаҳмо, родной, барои ки ман хондам. Чӣ, куҷо хондагӣ, Муҳаммад? Бекорчӣ, эҳтиёт кун, ҷияндор нашай. Як қобча орд чанд сумай? Як қобча орд 1600 сум, 1700 рубл. Ҳамин хеле орд. Ман орда барои самбусаву барои ина торт порт мекунам, пичин мекунам, лагман мекунам, манту мекунам, барои ҳамин орд мегирам. 1600, 1700 рубл. Плов чанд сумай? Плов 300 рубл. Манту чанд дорам дар як порс? Короче, панҷтай аму я мантуш. Муртазо, ами я мантуро дар тарозумон чанд грамм ай? Э, манту гизала, мантуом ҳам бисёрай, ҳам ганда бамаза. Бетариф мантуом ҳам бисёрай, ҳам я блогер мега, ки отайт отайтай. Хай, блогер беақлай охи. Вай блогери язнаи кай охи, барои вай неохотно 100% ҳама ҷода ҳамин хел нарх. Донишгоҳро военный кафедраша мегӯрад. Не, ман нахондам, ман буд карагим. Ман баъди хизмат омадагим, нахондам. Одамои бедокумент чӣ хел биям? Не, тоқи падарат мемона, ҳамон тоқиро бимон дар сара. Яка. А. Кия ин бадбахта даф кне? Ба и сай дафш мекунам, ба и даф сайд медро, ба и сай даф мекунаша, ба и сай медро. Манту ош, брат, ош қимат, брат, ақаллан 200 рублиш кан. Ош қимат мегӯям, мантутам. Неъматулло Назаров, бародар, одамое ки корхонаи мо омадагиану хӯрдагиан, авоиро як бор пурс кани, чӣ хеле дар корот. Барор, Исмоил, саломат бошӣ. Ака, билет чанд сумай Душанбе Санкт Петербург 20-ум число? Бародар, ака, ба билета дар эфири пешинангим дуроин, тамошо кунед, ҳама нархоша гавздагиам. Душанбе Санкт Петербург 20-ум числоро ҳамаша гуфтагим дар мо эфирам. Хоб, сарот вайрон намеша ба и гапҳои мардум, ака? Баъзешда саром вайрон меша, баъзешда не, чӣ сарот. Ака Исмоил, ҳамин 2 рӯз пеш рафтам даҳи ҷумъа омадам. Иншалло. Рӯдакӣ кайда? Даҳи ҷумъа долбои. Неъматулло, ба фикрам, ту дар кадом қишлоқ баромадӣ? Исмоил бародарҷон, зинда бошӣ, омин. Гап не, Исмоил, ягон равған дорӣ барои пер? Не, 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 Мария. Миём ба Аллоҳ. Миём, лекин бо ман мерамеш, бача. Ума заявка гирифта, пага хамрам. Кори че? Чӣ мегӣ? Шумо мара давлат мегӯен, ан давлат ҳамоншо наги, ака, ки валлоҳ, масалан, давлат мегӯян, ки бахто ма, ака, честно кор мекунам. Давлат мегӯям, ман қанд дига давлат мегӯям. Ака, ман документ надорам, кафе равон, саго ғам наметаҳанд депо. Не, не, бародар, иҷа ҳеч ка намебиёяд. Саго меян кафе боло медорад, ҳамин. Одамои бедокумент да 1000 рубла биги, биёда қаб хурди ранги Исмоил пула мети, ҷавоб. Мана, бародар, ай чӣ қапидагиан, ай Петроградский, ай иҷа қариб 50 километр, қариб як 20-30 километр дураям ҷои мана қапидам. 20 километр аст, ака. Я 15-20 километр аиҷа дурай, мана аиҷа қапидаги будам. Ман аҷал расида хестим, қатъи авои рафтим, ҳамҷа чахчах карад. Охир ин мар расход дорад. Дар куҷо ош оша 200 мона? Дар даруни бизнес нестен, дар настон ҳар гап мегӯем. Бале, Абдуллоҳ Норов, рост мегӣ. Ин бародаро бисёрш намефаҳманд бизнеса, ҳарчи ҳарчи гуфтан мегиранд. Звук таназам, морам гӯш мекунем, чӣ мегӣ ту, Исмоил, ягон ғайбат мо накунӣ бо. Не, не, чӣ ғайбат каранд, бародар? Бедокументи, Исмоил, не, документом ҳамаш 100% буд, патент матен ҳама чӣ доштуму як чеки 6 моҳа хеле пеш супоридагӣ будам, ҳавая срок ш буд шуда, нафаҳмидам, рӯзи патентсупорим гузашта рафта, 10 рӯз, 12 рӯз гузашта рӯзи патентсупорим ба фаҳмидум, ки короче, моҳи пулсупорим омадагиай. Баъд рафтем, ки патентмон вай шуда, аннулировать шуда буда, патентмон айбайн рафтагиай. Короче, патентмон дигар недействительный да. Короче, просто шӯхӣ кардам, ака, ту зурик, зинда бошӣ. Мардум хоб месанад. Чақчақ киҷо шуд, Муртазо? Туалет. Кифтоб шиштай вақт. Аҳамият натиҳ, ака, фақат ба пеш, ба фикри и ду-се мурғои пушти экран накун, корро сахт қам, иншаалло, пешроя пеша, иншаалло, иншаалло, иншааллоҳ. Наҷмуддинов Шоврон. Ибо парда нагирифтем. Набоши, иншаалло. Ака, парда нагирифтем. Исмоил Зағира шикам рӯз ба рӯз калон шудеста. Не, хароб шудам, хеле хароб шудам, 2 рӯз, 3 рӯз шуд. Уже хароб шудестам. Оз иншолло бо Тоҷикистон ром бо хароб меши. Бо кор да хона корае ки и Рамазонам корам. Алло. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Шукр меша, раҳмат, алҳамдулилло, созтен. Сиси денурез дорум, бародар. Не, ай ҳама да ман вообще барои кӯдакҳо асосан диюне ки мардои калонам истифода баранд мешавад. О, дуюмда мерам, иншоалло. 1200 рубл. А? Як курсуш се дона ё чанд дона гири, ака? Шифо ай ҷониби Аллоҳ, бародар. Аллоҳ ки шифо равон кунад, як ташқати соз меша, не ки равон накунад, ягон ташқати соз намеша. Цистит, энурез и хина гирифтагӣ, ҳамун системаи мочевой пузырь ша ҳавайда. Чӣ гапа? Ҳечиам, суҳбат кардем. Салом алейкум, Фирӯз. Дидам, сертификата дидам, Фирӯз ака. Барои клиентот ҳоҷатхона дорӣ бепул? Бале, дорум, бародар. Овоз надорӣ? Овоз аста. Исмоил, рафти Симиганҷ, рав кӯҳ, як сағир қаб биёр, равғанаш дар кор шудай. Бо худат шикорчӣ метавонӣ. Не, шикорчӣ нестам, шикорчӣ карагӣ нестам, ҳамин кора карагӣ нестам, Фарҳод азизов, шикорчигӣ карагӣ нестам. Панотон ба Худо, ки мана ховм гирифт, мерам хона. Бас, иҷоза, хеле суҳбат кардем. Аллоҳ нигаҳбонтон, панотон ба Худо. Он тута наранҷонда бошем, агар соз не ки ранҷонда бошем, узр. Салом айноми бачаҳои Рашт, бачаҳои Рашт, зинда бошем. Ховм гирифт, мерам. Биё, Муртазо, дар пара маҳкам ку, мерем. Эй, хов надори, ака? Хов дору, мерам, ака, бародаро. Алло нигаҳбонтон, панотон ба Худо. Овоз надорӣ? Овоз ҳастай, Исмоилҷон. Ранги худум як дуздем ҳардум. Зинда бошӣ, бародар. Алло нигаҳбонат, панот ба Худо.